хатсайри имрӯзаи мо инак аз шаҳри Душанбе ки ҳавои мусоиду бебарф дошт дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Тургард ба дараи Ромид, аниқтараш мавзеи сайёҳии Арху роҳ пеш гирифт. Раҳора ҳар қадаре ки ба нуқтаи оғози хатсайри кӯҳиамон наздик мешудем, кӯҳҳо зиёдтару манзараҳои атроф пурбарфтар мегардиданд. ҳарчанд масофа то расидан ба дараи Арху бештар аз 100 километр ҳам бошад, тамошои табиати зебои кӯҳу дараҳо, дарёву пулҳо ва деҳаҳои хурдхурди шафати роҳ ба кас ҳаловати дигар мебахшид. ниҳоят нақлиёти мо аз дарёи Арху гузашта ба тарафи чап гашт ва дар роҳи пурбарфи ин дара дармонд. ҳарчанд мувофиқи нақшаи хатсайр мебоист каме болотар хатсайри сайёҳати кӯҳии худро оғоз мекардем. ҳама аз мошинҳо фаромадем. албатта ҳангоми сафар ва махсусан сафарҳои тӯлонӣ дар саҳрою дараҳои пурбарф ин ҳолати ғайричашмдош нест. бо ёрии ҳамдигар барфҳои атрофи чархҳоро тоза карда мошинро каме тела додем. роҳбаладони хатсайр ки дар чунин роҳҳо таҷриба ва лавозимоти зарурӣ барои чунин ҳолатҳо доштанд, ба чархҳо занҷир бастанд. мушкилӣ гӯё бартараф шуд, аммо ба ҳар ҳол пас аз 10-15 метр роҳ рафтан чархҳо ба барф фурӯ рафта, таги мошин ба барф расид. бо тавсияи роҳбаладон мошинҳоро ба ақиб гардонида ба қароре омадем ки вақтро дигар бефоида сарф накарда хатсайрро аз ҳамин ҷо оғоз кунем. минтақаи зебои Арху дар дараи Ромид ҷойгир шуда, баландиаш аз сатҳи баҳр бештар аз 1700 метр мебошад. ҳоло мо дар оғози роҳи ин мавзеъ қарор гирифтаем. биандагони азиз, ростӣ бехабар мондем ки чӣ гуна масофаи бештар аз 100 километр роҳро аз шаҳри Душанбе тай карда ниҳоят расидем ба ин минтақаи воқеан ҳам барфпӯш. бояд гуфт ки дараи Ромид аз соли 2000 ба рӯйхати минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон ворид гардидааст ва аз ҳамин ҷо сайёҳати мо оғоз меёбад. биандагони азиз, дар сайёҳати кӯҳнавардӣ моро ҳамроҳ бошед, зеро дар ин сайёҳат мо ба шумо маълумотеро хоҳем дод ки ин маълумотро шумо аз ягон манбаъҳои дигари иттилоотӣ дастрас карда наметавонед ва албатта мавзеъҳои зебои диёрро ҳам бо ҳам хоҳем дид. моро ҳамроҳ бошед. ҳамин тавр ҳамроҳонамон 10 нафар сайёҳони дохилӣ ва хориҷи мамлакат лавозимоти зарурӣ барои сайёҳати кӯҳӣ гирифта бо роҳнамоии роҳбаладон ба роҳ баромадем. мо айни ҳол дар дараи Архуи Ромид қарор дорем. инҷо яке аз мавзеъҳои зебои сайёҳии дараи Ромид аст ки ду дарё Арху ва сардаи миёна якҷо мешаванд. мо қад-қади дарёи Арху боло меравем. ҳоло соат 11:30 аст. мо бо сабаби мушкилоти ғайричашмдош аз вақти муайяншудаи хатсайр каме қафо мондем. хатсайри мо якрӯза аст. барои ҳамин зудтар ба роҳ мебароем. бояд 2 соат пиёда равем ва дар бозгашт боз ҳамин қадар вақт лозим аст ки ба Душанбе баргардем. моро дар сайёҳати кӯҳӣ аксаран сайёҳоне ҳамроҳӣ мекунанд ки борҳо дар чунин хатсайрҳо иштирок карданд. ин духтараки 10-сола хурдтарин иштирокчии хатсайри мост. инчунин бояд гуфт ки бо баъзе сайёҳон мо гурӯҳи эҷодии барнома низ аз хатсайрҳои гузашта ошноӣ дорем. ҳарчанд дар як хатсайр бо ҳам иштирок карда бошем ҳам аллакай муносибату муоширатамон дӯстона гардидааст. каме баъдтар мо ба маҷмӯаи сайёҳию истироҳатии Арху расидем. минтақаи мазкур аллакай миёни сайёҳон бо маҷмӯаи сайёҳию истироҳатии Арху машҳур мебошад ва ҳамасола ба ин мавзеъ аслан дар фасли гармӣ сокинону меҳмонон аз дохилу хориҷи мамлакат барои истироҳату фароғат меоянд. бо меҳмонхонаи замонавии 5 ошона аз рӯи маълумотҳо маҷмӯа метавонад дар як вақт наздики 100 нафарро қабул намояд.
манзараҳои гирду атрофи маҷмӯа бо дарёча ки аз ҳудудаш мегузарад воқеан як пойгоҳи беҳтарини сайёҳиро мемонад ки дар баробари истироҳату фароғат дар ҳудуди дараи Арху хатсайрҳои гуногуни сайёҳӣ ба монанди пиёдагардӣ, кӯҳӣ, кӯҳнавардӣ, шахбароӣ, қайғронии обӣ ва боз чандин нави дигари сайёҳатро ташкил намуд. дараи Арху бо роҳҳои пасту баланд, ҷӯйчаю дарё, кӯҳҳои аҷиби сангин ки кӯҳҳои чилдухтаронро мемонад, барои ҳар як бинанда бостоби беҳтарин табиати кӯҳсор аст. ин буд ки сайёҳон сари ҳар чанд лаҳзаи роҳ рафтан ки манзараи атроф дар партави офтоби як аз зери абрҳо намоёншуда тағйир меёфт, расмҳо мегирифтанд. каме дигар роҳ рафта мо аз дур ин шаршараро дидем ки аз баландии кӯҳҳои сангин сарозер мешуд. дар ин ҷо бошад мо қадқади сангҳои бузурги кӯҳмонанд ҳаракат карда аз пайроҳаҳои бо шоху чӯб сохташудаи сокинон гузар кардем. ҷо ин сангҳои бузург кафида ғорҳои хурдакакро ба вуҷуд оварданд. аз ҳама кӯҳҳои боҳашаматтарини дараи Арху ва умуман дараи Ромид каме зиёдтар аз 3000 метр аз сатҳи баҳр ҳастанд. аммо гуногунии геологию биологӣ ва ҳайвоноту паррандагони ин минтақаи сайёҳии Тоҷикистон бештар аз ин ҳисоб карда мешавад. агар дар поёнтар барф ҳарчанд бештар аз 25-30 сантиметр бошад, дар ин ҷойҳо барф камтар, аммо хеле яхкарда аст, аз ҷумла ҷӯйчаҳо ҳам. дар ин ҷо бошад мо тамоман манзараи ҷолиберо дидем ки метавон ҳоло дар як лаҳзаи навор ҳам баҳор ва ҳам зимистонро мушоҳида кард. сабзаҳои наврӯзта ва умуман рангорангии шафати яке аз шохобҳои дарёи Арху таваҷҷӯҳи моро ба худ ҷалб сохт. дарёи Арху хеле пурҷӯшу хуруш равон аст. об бо сангҳои хурду бузурги садди роҳаш бо шиддат бархӯрда садои фурам мебарорад. аз якчанд теппаҳои пасту баланди дигар гузашта, ниҳоят хатсайри сайёҳати кӯҳии мо ба ин ҷо расид. биандагони азиз, инак пас аз тай кардани бештар аз 3 километр роҳҳои ноҳамвори кӯҳи барфпӯш расидем ба нуқтаи ниҳоии хатсайри имрӯза ки дар мавзеи сайёҳии Архуи дараи Ромид воқеъ гардид. каме мо дар ин ҷо истироҳат мекунем, чойи гарм менӯшем, пас он бармегардем ба шаҳри Душанбе. моро ҳамроҳ бошед, барнома ҳанӯз идома дорад.
воқеан ҳам мавзеи интихоб кардаи роҳбаладон барои истироҳату фароғат ва афрохтани гулхан барои ҷӯшонидани об ба сайёҳон писанд омад. ҳамагон бо ёрии ҳамдигар каремат партофтаю дастархон ороста ва чӯби хушк ҷамъ карда бо чунин усул барои ҷӯшонидани чой ҷой тайёр карданд. воқеан дар ҳар маротибаи иштирок дар хатсайрҳои сайёҳӣ мо гурӯҳи эҷодӣ бо вазифаҳои ҷолиби асодастҳои сайёҳӣ ошно мешавем ва маълум мешавад ки онҳо дар ҳақиқат ҳам лавозимоти асосӣ ва ҷудонопазири сайёҳат ҳастанд. агар бисёриҳо танҳо барои сайру тамошо ва ҳаловат бурдан аз табиати барфпӯши кӯҳсор ба ин ҷо омада бошанд, чанд нафар ҳамроҳонамон чунин машғулияти дӯстдоштае доранд. оббозӣ дар зимистони пурбарф ба мисли оббозӣ дар фасли гармо барои онҳо муқаррарӣ гардидааст. ин намуди оббозӣ бо истилоҳи махсус марҷивания ном бурда шуда, хусусан миёни сайёҳони хориҷӣ бо устуворнамоии масунияти бадан маҳбубият дорад. аммо барои ба чунин навъи варзиш машғул шудан якчанд қоидаҳо вуҷуд доранд ки риоя карданашон ҳатмӣ аст. оби дарёи арху хеле хунук аст, лекин номобаста аз ин мо хоҳишмандон аз ҳамин сайёҳони ҳамирӯза ба об даромада бадани худро обу тоб додем. тавсия медиҳем ки ин корро кам кам сар кардан лозим аст, яки якбора не. барои устувор нигоҳ доштану беҳтар кардани саломатӣ ин хеле фоиданок аст. имрӯз мо бо як гурӯҳи сайёҳони дохилӣ ва аз беруни кишварамон ба мавзеи архуи дараи ромит омадем. сафарамонро 8:20 саҳар оғоз кардем аз душанбе ва пас аз 3 соат ба нуқтаи оғози сафари пиёдагардамон омадем. масофаи тай кардаи мо тақрибан 3 километр мебошаду ҳоло бошад мо дар баландии 1800 метр қарор дорем. айни замон мо истироҳат мекунем, дастархонро паҳн кардем ва чой ташкил кардем дар болои алов. пас аз каме истироҳат кардан ба душанбе баргардем. салом алейкум. номи ман Алексей аз Калининград ҳастам. ин ҳафта ҳам мо ба сайёҳати кӯҳӣ ба ин ҷо омадем. дар умум сайёҳати имрӯза нисбатан осон буд. боду ҳаво низ беҳтарин. барф дар ин ҷо бисёр аст. имрӯз то ба нуқтаи охири сайёҳатамон 3 километр роҳ гаштем. ин ҷо каме истироҳат дорем. оби дарёча хеле софу хунук аст. як машғулияти писандидаи ман ин обозӣ ва обу тоб додани бадан дар оби хунук мебошад. дар ин дарёча ҳам мо обозӣ кардем. ба дигарон ҳам тавсия медиҳам, албатта давра ба давра, зеро обу тоби бадан дар оби хунук хеле фоидаовар аст. ман худам маротибаи сеюм аст ки дар оби сард ва дар чунин манзараи зимистона обозӣ мекунам. иштиёқ баъди аз об баромадан дучанд мешавад. эҳсосот ҳоло хеле хуб аст. эйфория, воодушевление. оби болои алав гузоштаи мо ҷӯшид ва инак ҳамагон сари дастархон ҷамъ омада суҳбаткунон чойи гарм нӯшида хӯрок хӯрдем. воқеан ҳам лаззати хӯрдани хӯрок дар табиати барфпӯш, кӯҳҳои осмонбӯс ва дарёчаи хурӯшон дигар аст. пас аз тановули хӯрок мо боз бо якчанд сайёҳони дигари ҳамроҳонамон ҳамсӯҳбат шуда аз таъссуроти бардоштаашон аз омадан ба Тоҷикистон ва бахусус дараи архуи ромит пурсон шудем. Evet
салом алейкум. имрӯз мо ҳамроҳи гурӯҳи сайёҳони дургард ба дараи архӯи ромид омадем. хеле сайёҳати хуб доштем. ин минтақа ва дар умум тоҷикистон бисёр ҳам зебо аст. таассуроти олӣ бардоштам аз омадан ба ин минтақаи кӯҳҳои осмонбусу ниҳоят зебо. ба ман писанд омад манзараи ин минтақа. беҳтарин минтақаҳои сайёҳатбоби тоҷикистон дар кӯҳҳо ниҳон аст. ҳатман тавсия медиҳам ки ба ин ҷо дигар сайёҳон ҳам биёянд. номи ман фирӯз аҳмад. ман аз покистон ҳастам. имрӯз ман ба мавзеи архӯи дараи ромид барои сайёҳати кӯҳнавардӣ омадам. инҷо хеле минтақаи зебою диданӣ аст. табиати ҷолиби архӯ барои ман бисёр писанд омад. ҳамроҳонамон сайёҳон аз русия, туркия, ман аз покистон ва аз худи тоҷикистон ҳастанд. ман ба ин ҷо омада таассуроти хубе бардоштам. тавсия медиҳам ки ба ин макони зебо сайёҳон бештар оянд ва аз табиати дилфиребаш ҳаловат баранд. инак баъд аз каме истироҳат намудан роҳбаладон ба мо вақти муайяншудаи бозгаштро эълон доштанд ва мо ба ғундоштани карематҳою лавозимоти дигар оғоз кардем. барои тоза нигоҳ доштани муҳити сайёҳатамон бошад, партовҳоямонро ҷамъ карда бо ҳам акси хотиравии гурӯҳӣ гирифтем. ҳамин тавр аҳли хатсайр бо роҳи омадаи худ тамошокунон аз манзараҳои дигари аз мадди назар дурмондаи дараи архӯ бозгаштем. умедворем ки аз тамошои рафти хатсайри кӯҳии мо ҳамроҳи сайёҳон аз дохили мамлакат ва аз ҷумҳурии исломии покистон, федератсияи русия ва ҷумҳурии туркия таассуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи кӯҳнавардӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.